Ман слишком калон. Эй, очкарик, ба ман гӯш кун, ду маро ҳеч ки надида истодааст. Ҷаноби Секала, шумо бояд 3 миллион доллар пул кор кунед. Чӣ? Эй, ту да ман нишон надиҳ, ки ман чӣ хел пул кор кунам. Короче, акаи Секала, мо бояд як компания кушоем, не ки анамин духтарак против аст. Эй, гӯш кун, ҳамин духтарак ман ба маъқул не, если чё, ё ки ман кораша худам ҳал мекунам. Ай, и пата киштан ку, чӣ кор кунем меша? Ки хайҷ гам не, инам киштем. Худо раҳматш кунад. Эй, гӯш кунед, ҳама ман айра дар кала мегирам, короче, барои ҳамин. Молодец, қонша бихӯра. Барои ҳамин мана. Э, муре, э. Дофтову пати худозда, брат. Эй, худозада, омада чӯта қабул накардан. Чо кунем, Смитерс? Ин кӯр моро надид, ки задемша? Намедонам, ё ки ҳамин кӯро худаш ҳама хеле мешаванд фақат. Як тараф. Э, оната обара, як тараф бесохи, раисҷон. Акаи Секала, ман шуморо ина очки 3D 5D сохтум, плюс ҳафта мешава, гирену 35 кунен, тамошо кунен. Ина бигирен. Хуш омадед бар ин ҷо, акаи Секала. Бошад, ба ман маъқул аст, ман инро мегирам. Чота ман дар кайҳорум хидма ҳис кардестам. О, ма даст митарси, маъқил. Ҳозир диски гитея мемонум. Тарсидим, ҷеча ҳамтари биди, чияй, чияй, бизанш, бизан, ай, сӯхтам баданме. О, ошиқ шудан ки ино чота ира бина. О, ман китоба чота като хондам. Ҳама алифҳоро хуб хондан дар кор буда, ине ки, а, Секала? Ино барои 3D оилаи шумо кадомша мегирем? Ва мана мегиред, то мо оила ганда бишу. Короче, мо ина хеле сазрат кардестем, ина текстора нависагиемо. О, ҳамино чота маъқил шуда, ҳами хелозидо мегирем ҳамино. Ба ғайр аз ҳамо ширняк. Давай марш, утука биги, гир, дазмол кун. О, чота ино мада маъқил шудеста, оилаи дебильский. О, мада маъқил аст, митирсиро би кайф мекунӣ. О, чӣ ба зиқи, гамер? Ҳами Смитерси Секала занома гирифт, бачаома гирифт, ман зиқум, ку чо кунум? Э, ту гӯш ку, короче, ҳам зиндагиро парто, бира Америка. Помпле. Смитерс. Содрӯзит муборак, содрӯз. Смитерс, инора бигӣ ва афти хидм барем бикун, ҳамашона бачаҳои хидм бикун. Фаҳмидӣ? Не, не, наш, не, о, мешава. Гемер дига чо кар дига? Ҳамаш норма, ҳамиқа намефурад, ине ки бешумо зикай. Ав, мешида, мо мерем ин бади асол. Короче, гамер, оле ҳамхе бу ки танҳо монди, занат монда, рамхе арақ бихӯр. Чӣ хе арақе? Арақи хай Тоҷикистон бар хона мехӯри, охи кайф кардам ҷадаба. О, зӯр гуфтӣ, не ки? Не, не, шӯхӣ кардам, бо мара занат накиша. Хона мебарам, тамом кайф карда мегардум, пулома сарф намекунам. Э, хай. О, марч нест, анако кайф карда мегардум, мегардум ба хона. Салом. Ой. Ман тура мешиносам, номи ту камера, а? Ман ба фикрам та даги лучак мегарди ҳар рӯз. Ман бигӣ. О, арақ? Чӣ хели арақ? Э, пивае, чай? Номаш чай? Ман намедонам, ё ки эша бигӣ. О, созай ку. Ман туда ҷура мешавам. Э, асли 22 би, ман ҳайронам, э, одамои тоҷико ҳоле ҳамашон арақхӯр шудиянд, духтарошон. Ман ҳайронам, э, ода. Рост мегӣ. Ҳова, охи, ҳова, ҳова мегӯем, охи, намедонам чӣ кор кунам, ако зану марам нест, охи. Рамино, шумо хато карда истодам, дебили худоздаҳо. Фаҳмидетон? Арӯи ту сё, Секала, афти ту бабалин. Не, гӯш кун, ту ина ғиндор. Чӣ хеле мара меғиндора? Инҷа хонаи май.